ноҳияи зебоманзари восеъ, ноҳияе ки дар вилояти хатлон ҷойгир шудаасту бо боду ҳаво ва манзараҳои дилнишинаш кайҳо боз дар дили сайёҳон ҷой гирифтааст. расму анъанаҳои миллӣ дар ин ноҳия то ҳанӯз маҳфуз буда аз насл ба насл мерос мемонанд. оилаи Камоловҳо низ дар ин ноҳия таваҷҷӯҳ ба мероси гарони миллӣ, дӯстдори гӯштини миллии тоҷикӣ гӯштингирӣ буданду дар тамоми чорабиниҳои ин суннати халқи кӯҳанбунёди кишвар ширкат меварзиданд. ҳамчунин дар баргузории ин риштаи варзиш низ саҳми хешро доштанд. дар пайравӣ ба кори бобо фарзандону набераҳо дилбохтаи гӯштин буданд. миёни онҳо яке аз набераҳои кунҷков Меҳроҷ буд. Меҳроҷ дунболагири домани бобо буд, то ӯро ба майдонҳои гӯштин барад. ҳамин сабаб шуд, то Меҳроҷ дилбохтаи варзиш шавад. мо мардуми тоҷик нағз мебинем рӯзи наврӯзиро. бобои ман ҳамеша моро мегирифт бурда дар теппаҳо, дар кӯчаҳо, дашту биёбонҳо ва бобои ман моро гирифта бурда ба он ҷо навасаи ман дар ин ҷо иштирок карда. ва шояд ҳолатҳое ки мешид ки мо дар гӯштинги берун шояд шикаст мехӯрдем, вале ин як омӯхтан аст. аз ҳамон давраҳо ба ман гӯштин маъқул шуд. оилаи онҳо барои зиндагӣ ба шаҳри Душанбе омаданд. он вақтҳо Меҳроҷ хеле хурдсол буд. омадан баробар Меҳроҷ ба толори гӯштини ҷудо рафт. ин намуде ки шабоҳат ба гӯштини миллии тоҷикӣ гӯштингирӣ аст. аввалин маротиба дар гӯштинги ҷудо шавқ пайдо кардам. муддати 1.5 сол ва 2 сол тамрин кардам ва баъд аз он шояд хурдам, аҳамият намедодам, барои дар мусобиқа иштирок накардам ва баъдан тасодуфан дар маҷмӯаи варзишӣ устоди аввалини хешро Қамардин Ҷалиловро дидам ва вай маро бо ин тарзи гӯштин шинос кард. Меҳроҷ чанде дар ин намуди варзиш тамрин намуда белохира гӯштини тарзи озодро интихоб кард. дар ин давра таҳсил барои Меҳроҷ ҳам хеле муҳим буд ва дар мактаби миёна бо баҳои хубу аъло таҳсил мекард. ҳамчунин ба толор сари вақт ҳозир мешуд. аз он вақтҳо сар карда то давраҳои мактабро хатм кардан ман машқ мекардам. тӯли 6 сол буд ба ин гӯштинги тарзи озод тамрин карда ва бо ҳамроҳи устод моро ба мусобиқаҳои вилоятӣ, шаҳрӣ, ҳамчунин ҷумҳуриявӣ бурда садоҳои ҷои дуюм, сеюм нағз гаштем. ва фахр мекунам ки устод маро на танҳо дар варзишро омӯхт ва моро дарс дод ки дар ҳаёт чӣ хел будан рӯбарои шикаст хӯрдан бояд мо ҳамеша ба худ бовар кунем. бениҳоят фахр мекунам ки одамое ки дар ҳаёти ман маро ёрӣ расонданд ё фаромӯш карда намешаванд. баъди хатми мактаби миёна бо розигии волидайн Меҳроҷ барои идомаи таҳсил роҳ пеш гирифт ба ҷумҳурии халқи Чин. шаҳри Пекин, пойтахти кишвари ҷумҳурии халқи Чин, шаҳре ки маркази илму фарҳанг ва технологияи муосир буда ҳазорон донишкадаву донишгоҳҳо дарашонро барои довталабон боз кардааст. аммо на ҳар кас лоиқ ва қодир аст то ин ҷо забону фарҳанги ин кишварро сараввал аз худ намояд, то баъдан роҳи хешро дар ин ҷоҳо пайдо кунад. миёни дигар довталабони ҷаҳон Меҳроҷ низ шомили яке аз донишкадаҳои ин шаҳри муосир шуда таҳсилро оғоз намуд. вақте ки мактабро хатм кардам, бародарои ман ва тағоям ҳамаш дар ҷумҳурии халқи Чин донишгоҳро хатм карда омада ба мо тавсия доданд ки шумо рафта хонед. ӯро мебоист ба ҷуз аз таҳсил тамринҳояшро ҳам идома диҳад. ӯ дар ҷараёни таҳсил ҳамчунин ба толор мерафт. чанде дар гӯштини тарзи озод тамрин намуда рӯзе ӯро мураббӣ ба гӯштини ҷиу-ҷитсу даъват намуд. ӯ низ такя ба гӯштинҳои омӯхтааш вориди ҷаҳони намуди нави ҷиу-ҷитсу шуд. муддати 2 сол фақат танҳо машқи гӯштинги тарзи озод кардам. баъд аз он тасодуфан як устоди бразилец бо номаш Диего Варгас вай маро ба ҳамин тарзи ҷиу-ҷитсу шинос кард. ҷиу-ҷитсу
ҷиу-ҷитсу чун гӯштини ҷудо роҳи нармест ки аз паҳлавонон техника ва тактикаи зиёдро талабгор аст. ин санъати ҷопонӣ ҳамчунин дар кишварҳои бразилия ва арабистон рушд кардаасту солҳои охир чеҳраҳои номдорро тарбия мекунад. дар ҷиу-ҷитсу ҷуфти муборис барои татами бо киманои махсуси зебо баромад мекунанд ки кор доимо дар замин аст. фарқияташ аз гӯштинҳои миллии мо ва ҷудоу самбо маҳз бо ҳамин замин кор карданаш аст. дар такя ба ин намуди варзиш бештари намудҳои дигар низ эҷод гардиданд. интихоби ҷиу-ҷитсу барои меҳроҷ даричаи бурдбориҳоро боз намуд. ӯ таҳти роҳбарии мураббиёни хориҷиаш ин нави варзишро аз худ карду барои ба даст овардани медалҳо мубориза бурд. дар дилхоҳ мусобиқаҳо даст боло мешуду аз мақомҳои поён ба боло мерафт. охирон бор нишони тиллоӣ ба гардан овезон кард. Якум маротиба ки дар зал даромадам, устод маро дид, гуфт ки мехоҳӣ ки машқ кунӣ. Ва гуфтам хоб, бо якуми маротиба дар зал даромада бо греплинг, яъне ки ба мисли гӯштинги тарзи озод аст. Маро дид ва пурсид ки чӣ қадар шуд машқ кардед? Ман гуфтам машқ накардам ва пурсид ки пеш чӣ машқ мекардӣ? Ҳамин сабабо шида маро қабул карда ва медонист ки ман студент ҳастам, пул дода наметавонам. Дар шаҳри Пекин ба варзиш машғул шудам, пули бениҳоят калон дар кор аст, чунки иқтисодашон хуб ҳастанд. Ин устод маро дид, даъват кард, биё ҳамроҳи ман машқ кун. Дар муддати 1 сол ҳамроҳаш машқ карда сазовори 2 медали тилло гаштам. Ин 2 медали тилло дар ин ҷо аст. ҳамроҳи устод бениҳоят фахр мекунад аз ман, манам ҳамчунин. Ва дар байн пандемик шуд. ӯ солҳо боз дур аз ватан буд. давраи сахти пандемия роҳи меҳроҷ ва ҳазорон нафари дигарро аз ин кишвар ба ватан баста буд. ӯ ҳамчунин як ҷавони банангу номуси кишвар дар ин рӯзҳои сахти беморӣ ҳамчун ёвари ихтиёрӣ ё худ волонтёр ба мардум кӯмак мерасонид. Баъдан ман таҳти роҳбарии Элеандро Либания тамрини худро идома додам. бо ҳамроҳи устод муддати 1 сол, 2 сол машқро давом додам ва вай ҳам мардуми тоҷикро бениҳоят дӯст медорад, чунки дар Қазоқистон ва дар дигар ҷумҳуриҳо, дигар мамлакатҳо бисёр шогирдҳои нағз дошт. ҳамчунин тоҷикҳоро ҳам дарс додааст, бениҳоят дӯст медорад мардуми Осиёро. ва маро ҳар рӯз ки машқ мекардам, баъд аз машқ бо маро изофа медод ки ман бояд хубтар бошам нисбат ба дигар, чунки ман машқ мекардам, вазифаи ман на танҳо машқ кардан, вазифаи ман бояд ба мусобиқҳои ҷумҳурӣ байни мардуми Чин ё ки мусобиқҳои аз ҷумла AGP, яъне мусобиқҳои профессионалистӣ баромад кардан. Дар муддати 2 сол бо ҳамроҳи устод сазовори 4 медали тилло гаштам. Дар шаҳри Чончин ва дар шаҳри Тянҷин мусобиқҳо будам. якбора ҳамтаҳсил ва ҳамтамрин дар ин кишвари осиёӣ хеле мушкил ва гарон аст. аммо мақсади меҳроҷ фақат ба пеш буд. Дар Чин хондан ва машқ кардан бениҳоят қин аст ва қимат аст. Ман дар он зал дигар пул дода натавонистам, чунки набуд ва намехостам падари модари худро бигӯям ки барои тамрин кардан ба ман пул равон, чунки ман дар он ҷо бо стипендия давлатӣ мехондам. Падару модар ҳамеша фикр мекунанд ин пул басанда аст, вале намехоҳам ки вайро ғам диҳам. ва охирон устоде ки буд, ин номаш Ван Син, як аз ҷумҳурии Чин. бо вай маро ба залаш даъват кард ва дид ки ман бисёр дастовардҳои хуб дорам. маро дар он ҷо тамринамро бепул монд. Баъдан таҳти роҳбари Ван Син, яке аз устодони машҳури Чин, машқро давом додам. дар он ҷо зиёда аз 5-6 мусобиқа иштирок карда сазовори 11 медали тилло гаштам.
фурудгоҳи байналмилалии шаҳри душанбе баргашти меҳроҷ бо чунин шакл буд. болои шона парчами хушранг ва ба гардан нишонаҳои заррин. ӯро наздикон ва хешу ақрабо бо гулдаста истиқбол карданд. мо низ қатори ёру дӯстон ӯро васф кардем. дар соли 2023 аввалин нишонаҳои тилло як нафар бо 4 нишони тилло, аниқтараш ин нафаре ки меҳроҷ камолов аст. меҳроҷе ки дар намуди ҷиуҷитсу тавонистааст ки бо қаҳрамонӣ бо ҳанамон усулҳои тоҷикона рақибонро шикаст дода як бори дигар аз таҳамтании ҷавонони асили тоҷик нишон диҳад. раҷабали турсунзода роҳбари федератсияи ҷиуҷитсу аз дастоварди ин ҷавони тоҷик чунин ибрози ақида мекунад. дар шаҳри хуанчжоуи ҷумҳурии мардумии чин чемпионати кушод оид ба ҷиуҷитсу баргузор гардид ки дар ин чемпионати мазкур яъне ки зиёда аз 36 давлат ва умуман шаҳру вилоятҳои ҷумҳурии мардумии чин ширкат варзиданд ва хушбахтона дар чемпионати мазкур варзишгари тоҷик узви дастаи мунтахаби ҷумҳурии тоҷикистон оид ба ҷиуҷитсу камолов меҳроҷ дар ин мусобиқат ширкат варзид ва тавонист ки дар вазни 80 килограмм аз намуди ҷиуҷитсу ҳам греплинг ва дар вазни 82 килограмм низ дар намуди греплинг ширкат варзида сазовори 4 медали тилло гардад ва ин боиси ифтихори кулли ҷавонону варзишгарони яъне ки ҷумҳурии тоҷикистон аст ки як нафар варзишгари мо метавонад ки обрӯ нуфуз ва парчами ҷумҳурии тоҷикистонро дар чунин сатҳи мусобиқаи байналмилалӣ баланд бардорад ва ман боварии комил дорам ки меҳроҷ дар оянда дар дигар мусобиқаҳои сатҳи байналмилалӣ яъне ки бозиҳои осиёӣ, чемпионатҳои ҷаҳон ширкат варзида парчами ҷумҳурии тоҷикистонро баланд мебардорад. дар хона бо бародару модар меҳроҷ аз саргузашти хеш қисса мекунад. бародари ӯ меҳроб низ донишҷӯ дар ин кишвари афсонавӣ буда онҳо аз ҳам дур зиндагӣ мекунанд. бародарам дар ҷумҳурии халқии чин дар пойтахти Пекин зиндагӣ мекунад. ман дар вилояти Гансу, шаҳри Ланчжоу, дар он ҷо таҳсил мекунам. дар бисёр мусобиқаҳо бародарам пеш аз мусобиқа баромадан ба ман менависад: додар, ман фарду мусобиқа дорам. ман ҳамавақт дуогӯям ки бародар, ба шумо муваффақият, ҳамавақт мехоҳам ки ҷои аввалро гиред ва ғолибатро ба даст оред. бисёри ҳолатҳо ман ба падарам на он қадар занг мезанам. ман як чӣ гӯям, ба модарам меҳр бисёр бастам. ҳамавақт ба модарам нози худро мегуфтам ва бисёр ҳолатҳо мешавад ки бародари худам ба ман мегӯяд ки ба модар занг бизан, модар пазмон шудааст, хавотир шудааст, ё ба падар занг бизан. мо бисёр ҳолатҳо дар барномаи WeChat, яъне аз барномаҳои хитой аст, дар он ҷо суҳбат мекунем якҷоя. ин хело ба ман як гармиро мебахшад ки ман оилаи худро эҳсос мекунам. меҳроҷ ба ҷуз аз тамрину таҳсил ҳамчунин дар корҳои ҷамъиятии дабистон ширкат меварзад. ҳар як маҳфилу нишастҳо ва барномаҳои телевизионӣ ин ҷавони тоҷикро васф менамояд ва ӯ бо забонҳои чинӣ ва англисӣ озодона сухан меронад. 更重要的是，我还要在中国实现我的梦想。 баробари омадан ӯ роҳ пеш гирифт ба толори греплинг ва ҷиуҷитсу толори боимуродов. маконе ки паҳлавонпарвар асту субҳ то шом наврасону ҷавононро дар роҳи солимӣ бо ҳам ҷамъ меорад. меҳроҷ аз ошноӣ бо мураббии ҷавон Комил Боимуродов хушҳол гашта либос ба бар намуда ба рӯи татами мебарояд. омӯзиш баҳри беканоре аст ки ҳар лаҳза аз инсон героҳҳои навро мекушояд. меҳроҷ қатори ҳамватанон ва ҳамсолон инҷо муҳлате машқ менамояд ва таҷрибаи хишро такмил медиҳад. мақсад дорад ки баъди хатми донишкада ба ватан баргардаду баҳри шукуфоии ин диёри нозанин саҳмгузор бошад.
гашту гузор дар кӯчаҳои шаҳри дилрабои душанбе барояш гуворо аст. шаҳри душанберо тамоман зебову рангин дарёфтааст. ин ҳама аз даврони соҳиби истиқлолии кишвар аст ки бо роҳбарии пешвои муаззам ва ободкориҳои шаҳрдорӣ мо ҷавононро барои ҳавасмандӣ баҳри дурахшаш водор кардааст. мо дар роҳи шукуфоӣ ва дурахш ки охираш зафар аст барои меҳроҷ бурдбориҳо таманно дорем. бо истифода аз фурсат ба президенти кишварамон ташаккур мегӯям ки барои мо ҷавонон муҳити беҳтар фароҳам овардааст. جسمی من پیوند با خاکی تو مانم روحی من در اوج افلاکی تو مانم روحی من در اوج افلاکی تو مانم بحری من یک تای همچون مادری جان از کنارت کی روم ای تاجیکستان از کنارت کی روم ای تاجیکستان